салом. Тасаввур кунед, ки як мавзӯи муҳимеро дар интернет муҳокима доред. Масалан, масъалаи таҳсилу маорифро. Вале дар шаҳр нафаре менависад, ки барои ту духтар таҳсил чӣ дар кор аст ва сипас ба асабонӣ кардани ту мегузарад. Ин шуморо ба хашм меораду ба қавле девона мекунад. Чандин рӯз шумо асабӣ мегардеду барои посух додан ба ин савол меандешед, ки чӣ тавр сахттару зудтар посух диҳед. Ист. Ин троллинг аст. ҳоло мо шарҳ хоҳем дод, ки троллинг чист ва чӣ гуна бо он бояд мубориза бурд. Дар устураҳо ва ривоятҳои Скандинавия троллҳо бузургҷуссаҳое ҳастанд, ки душмани башар эътироф мешаванд, зеро троллҳо табиатан дар ҷустуҷӯи бадӣ ҳастанд. Айни ҳол бархеҳо дар интернет мисли делҳои Скандинавия корашон бадӣ ва зарар расонидан ба одамон аст. Троллинг метавонад таъсири манфии зиёде ба рӯҳу равони шумо расонаду боиси бехобӣ, депрессия ва худбаҳодии паст гардад. Зеро троллҳо паёмҳои хашмгинро барои вайрон кардани ҳолати равонии шумо истифода мебаранд. Срач ва Оливер нави дигари беадабӣ ва бадрафторӣ дар олами маҷозӣ аст. Срач як амали номуносиб вале паҳнгашта дар интернет аст. Аз муҳокимаи маъмулӣ бо он фарқ мекунад, ки иштирокдорони он одатан ба таҳқири шахсиятҳо мегузаранд. Гӯё сӯи якдигар ахлоқ мепартоянд ва гоҳо ба таҳдидҳои воқеӣ мегузаранд. Срач то он даме, ки тарафҳои иштирокчӣ баҳс мекунанд ва ё то даме, ки маъмурияти саҳифа ё гурӯҳ дахолат карда нисбати иштирокчиёни срач чораҳои муайяне ҷорӣ накунад, давом кардан мегирад. Оливерро ҷанги муқаддас низ мегӯянд. Одамон метавонанд бо якдигар тавре бо ҳамдарафтанд, ки гӯё дар чунин ҷангҳо қарор доранд. Давомнокии ин ҷангҳо дар шаҳрҳо, форумҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ моҳҳо ва ҳатто солҳо метавонад давом кунад. Мухолифон танҳо мавқеи худро дуруст меҳисобанд ва онро тағйир намедиҳанд, ҳатто агар тарафи дигар бо далел фикри худро асоснок кунад. Мутаассифона, иштирокчиёни Оливер аксар вақт ба ҷои баҳсҳои мантиқӣ ба таҳқир мегузаранд. Дар сурати рӯбарӯ шудан ба ин ҳолат чӣ бояд кард? Якум. Маҳз ба ҷои хашмгин шудану ҳимоят аз худ, ором будан посухи дандоншикан ба троллҳост. Дар ин сурат троллҳо аз озори шумо даст мекашанд. Троллҳо нафароне ҳастанд, ки талош мекунанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ низоъ, зиддият ва баҳсҳоро ба вуҷуд оранд. Дуюм. Агар шумо дар ин ё он гурӯҳи фейсбукӣ ё телеграм ё дигар шабакаҳои иҷтимоӣ троллро пайдо кунед, дар ин бора ба маъмури гурӯҳ хабар диҳед, то ӯро аз гурӯҳ ҳазф кунаду шуморо аз шарраш халос намояд. Сеюм. Роҳи дигар ин аст, ки ба троллҳо аҳамият надиҳед. Ҳеҷ гоҳ бо тролл баҳс накунед. Зеро вақте шумо бо онҳо баҳс мекунед, шумо онҳоро гӯё ғизо медиҳед. Зеро ягона чизе, ки тролл дар ҷустуҷӯи он аст, ин таваҷҷӯҳ мебошад. Акнун, ки шумо дар бораи троллинг ва троллҳо маълумот гирифтед, медонед, ки дар сурати рӯбарӯ шудан дар интернет бояд чӣ кор кунед. Агар мехоҳед, ки дӯстону дигар ҳамсолонатон низ дар ин бора бештар донанд, навори моро ба онҳо ирсол кунед. Гузоштани лайку навиштани шарҳро фаромӯш накунед. То нашним ин баъда, хайр.